салому дуруди бепоён ба якояки шумо ҳамдиёрони азизу арҷуманд. марде ба писари муҷаррадаш мегӯяд ки писарам, ман мехоҳам ки барои ту ягон духтари хуберо хосгорӣ кунам, мехоҳам туро оиладор кунам. писар бошад дар посух ба суоли падар мегӯяд: падарҷон, сухани ту дуруст аст, валекин диди ману ту фарқ мекунад, гуногун аст. нафареро ки ту интихоб мекунӣ мумкин аст ки ба таби ман мувофиқ наояд. беҳтараш бигузор ман нафареро худам пайдо кунам ва худам интихоб кунам ва ту ба хосгории ӯ биравӣ. падар бошад дар посух мегӯяд: писарам, сухани ту ҳам дуруст аст, вале ман боварӣ дорам он нафареро ки ман пешниҳод мекунам ту ҳаргиз рад карда наметавонӣ. писар ҳам дар ҳайрат мешавад ва мепурсад: масалан ки аст ту? падар каме андеша мекунад ва дар посух мегӯяд: масалан духтари Билл Гейтс бошад. ӯ рад мекунӣ? писар бошад мегӯяд ки чаро ки не, албатта, ман чаро рад мекунам ӯро? ин номумкин аст. падар мегӯяд: агар ту розӣ бошӣ, ман ба хосгории духтари Билл Гейтс меравам. ва ҳамин гуна онҳо мувофиқа мекунанд ва падар меравад ба хосгории духтари Билл Гейтс. меравад назди Билл Гейтс ва мегӯяд: ҷаноб, ман барои шумо як домоди хеле ҳам хуб ва хеле ҳам мувофиқ суроғ дорам. Билл Гейтс мегӯяд: ҷаноб, лозим нест, ҳар рӯз садҳо ҳазорҳо нафар ба хосгории духтари ман меоянд. ва он мард мегӯяд: ҷаноб, шумо дуруст мегӯед, валекин ман боварӣ дорам он нафареро ки ман мегӯям шумо ҳаргиз рад карда наметавонед. Билл Гейтс мепурсад аз он: ки аст он нафар? он мард бошад дар посух мегӯяд: ҷаноб, он нафар муовини раиси бонки ҷаҳонӣ аст. ва ҳамин гуна вақте ки Билл Гейтс инро мешунавад, розӣ мешавад. он мард меравад суроғи раиси бонки ҷаҳонӣ ё худ ба истилоҳи директори бонки ҷаҳонӣ, назди ӯ меравад ва ба ӯ мегӯяд ки ҷаноб, ман барои шумо як муовини хеле ҳам хуб, хеле ҳам мувофиқ ва бо таҷриба ва бо истеъдод пешниҳод менамоям. директори бонки ҷаҳонӣ бошад мегӯяд: ташаккури зиёд, вале лозим нест, чун ба ин мансаб хоҳишмандон ва нафарони лаёқатманд хеле зиёд ҳастанд. он нафар мегӯяд ки ман боварӣ дорам ки нафареро ки ман пешниҳод мекунам шумо ҳаргиз рад карда наметавонед. директори бонки ҷаҳонӣ мепурсад: ӯ ки аст? он мард бошад дар посух мегӯяд: он нафаре ки ман ба муовини шумо пешниҳод карда истодам, домоди Билл Гейтс мебошад. яъне ки дар дунё ин гуна нафароне ҳам ҳастанд ки бо ҳар роҳу васила мушкилиҳои худро ҳал мекунанд, бо ҳар роҳу васила корҳои худро ба сомон мерасонанд ва ҳамеша бояд кӯшиш кард ки ба касе зарар нарасонед ва ё ин ки хотири касеро наранҷонед. ва ҳамин гуна як ҳикмати ҳам ҳаст ки аввалин чизе ки дар фанни муомила бо мардум бояд омӯхт ин аст ки садди роҳҳоеро ки саодаташонро, хушбахтиашонро аз он касб мекунанд, нашавед.